Ассалому алейкум, подписчикои канали мо, меҳмонон. Мо ин дафъа оиди он суҳбат мекунем ки пеш аз оне ки мо дарахта мебинем, яъне фикр мекунем ки ҳамин дарахт қоқ шидагиай, яъне пеш аз оне ки мо табари ҳамун аррара барои буридани ҳамин дарахт мегирем дастмонда, аввал мо як фикр кунем ки ҳамин дарахти мо яъне дар ҳақиқат қоқ шидагиай ё не. Барои ҳамин мо аввал пешакӣ як навора нишон метиҳем ки ҳамин навори мо ҳамин навора гирифтагием тобистонда. ҳозир мо нишон метиҳем, ҳам гелосора мо нишон метиҳем, қатори гелосора, баъд қатори дигар дарахтора, себу шафтолуи дигар дарахтора нишон метиҳем, баъд суҳбат мекунем. хеле мо гуфтем он наворе ки мо дидем тобистонда буд. ана ҳозир охири тирамоҳай, яъне фасли хазонрез. мо ҳамон қаторе ки нишон додем, яъне дарахтои шафтолую себи ҳамае ки вақте сабз буд, ҳозир мувофиқ ҳамин мо бояд фасли хазонреза манами қатора нишон метиҳем. мана ҳозир манами қатори шафтолу, манам шафтолу десад, мана зарчидаги, манам қатори шафтолу ҳозир мана себам барго зарчидаги мана, яъне фасли хазон рез. ана акун ҳозир мо мақсади мо чӣ? Мақсади мо ҳамае ки ҳозир мо мегзарем қатори гелосо. манам гелосое ки яъне 100% ҳамун баргои ҳамун гелосо ба пурагӣ қоқ шидагӣ буд. вақте мо ҳамун яъне ҳамун амал коркарда гузарондем, яъне чӣ натиҷа дод? ҳозир мо мегзарем қатори гелосода. манам қатори гелосое ки моҳо гирифтем, аввалда гирифта будем ки қоқ шидагӣ буд, мана ҳозир мебинем. мана ҳамихе бо чӣ хеле ки аввал тобистонда нишон додагӣ будем, ҳозир бо нишон метиҳем. мана ҳамихе мана дида бошед, мана барго ҳама сабзай, дарахтҳо ҳама сабз. мана ҳамин қатори мана мана ҳама манам дарахтое ки ба пурагӣ қоқ шидагӣ буд, баргош 100% қоқ шидагӣ буд. ана акун инҷа чӣ хулоса бировардан дар кора? ҳозир мо оиди аз кадом препарат истифода бурдан, як муҳлати он ҳозир гап намезанем. барои чӣ? барое ки ҳамин оиди ҳамин, яъне чӣ бояд кард ки мана ҳамихе дарахтора мо наҷот диҳем. ҳамин мо навор дорем, видео ҳастай. ман ҳамин силкаи ҳамун видеора ҳам описаниеда, ҳам комментарияда ҳамун силкаи ҳам видеора мемонам, агар лозим боша. мана хитон бо мебини ай чӣ истифода бурдан дар кор, чӣ кор кардан дар кора. лекин фақат унҷа мо суҳбат карда будем оиди ҳамун гелосу олучое ки яъне ҳамун баргои ҳамун дарахтҳо, ҳамин дарахтҳои гелосу олуча сар карда ай 50% то 80 ҳамун як ҳиссаи ҳамун баргои ҳамун дарахтҳо яъне сабз будан. мо дар ҳамон вақт ҳамуна нишон додагӣ будем. мо барои чӣ ин дарахтое ки манам ҳозир мебинем, ман дарахтое ки пурра қоқ шидагиа ин ҳамон вақт қоқ шидагӣ буд. барои чӣ мо он вақт ҳамин дарахтҳоро нишон надодем? мо видео кардему, ҳамин хел барои таҷриба мондем. мо гуфтем таҷрибаро мегзаронем, яъне ай натиҷаи ҳамин баъд мебинем ки чӣ натиҷа дод. мана вақте ки мо таҷрибаро гузарондем, мана дидем ки 100% мана дарахт ягон ҷои қоқ шидагӣ нест. манам дарахтои ҳамун дарахтое ки пурагӣ қоқ шидагиай ҳамаш айнав, яъне бар кардагиян. мана барго ба пурагӣ расидагиян. ина дига ин барое ки муҳлат шуда мо кардагием.
мана ҳамаш пуррагӣ расидагиянд. ин агар ҳозир ба шарти агар хунукӣ ҳам шава, хунукӣ тезам бия, барвақтам бия, барфам зана ё хунукӣ куна, ин ҳамин барго ягон зарар намерасонад дигар тамом, барои ки ин барго ба пуррагӣ расидагиай. Фақат нисбат ба агар ҳаво ҳамихе рафтан гирад, нисбат ба он дарахтое ки ҳозир мо нишон додем, ба мисоли шафтолую, себу, дигар ноку дигар, ин камтар дертар барга мепартояд. Лекин чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, агар хунукӣ сахтам ки куна ҳозир да хунукӣ куна, ин ягон вай надора, дарахта дигар зарар намекуна. Яъне мо дарахта тонистем ҳамин роҳ қатъи наҷот додан. барои ҳамин бо як бори дигар таъкид мекунем ки пеш аз оне ки ҳамин мо барои буридани ҳамин дарахт, барои ки барои як сабзонидан дарахт фарқ надора, вай 5 сола ё 10 сол ё 20 сол шидагӣ боша, мо чӣ қадар заҳмат мекашем. аввал ҳамин вая ба назар гирифтанам дар кор ки, яъне мо аниқ карданмон дар кор ки ҳамин дарахт қоқ шидагия ё не. барои ин мо чӣ кор мекунем? Вақте ки аввали баҳор мешавад, аввали баҳорда вақте ки ҳамун дарахтҳо вақте ки бар кардану бақ қоқ шид барго, он вақта ин дарахт қоқ, яъне эҳтимолияти қоқ шидани он нест. яъне инҷа ягон сабаби дигар, не ки агар аввали баҳорда ҳамун дарахт худаш гулу барг накард, он вақт мо метавонем хулоса бароем ки дарахти қоқ шидагӣ ана ҳамун дарахтае. Лекин вақте аввал як гулу барг мекунад, баъд қоқ шавида медорад дарахт, мо бояд ҳамун амале гуфтем, ман ҳамин силкаш поёнда мондагиай, поёни ҳамин видеода, аввал ҳамин амала мегзаронем, баъд як хулосагирӣ мекунем. боқӣ дар амони худованд бошед.